Ассалом духтаро, созед нағзед як нуқтаи савдора ма шумо дози тавсия метим нигоҳ кунед. Ҳам қабурои хушрӯи фасон овардагиан, курткачиҳои фасони най боло пушакҳои хушрӯ. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор, байни 7-8 дарвоза, якм қатор. Нигоҳ кунед духтаро фасони шӯбачора. Ё чанд сомон? 270 сомон ай духтаро, нигоҳ кунед. Бо арзон мешава. Ҳам қамолоима каем ха хушрӯчая. Ина 270 сомон бо арзон меша. Инам удуш чи? Ям ҳамаш ҳамуна. Инами қатор ҳамаш? Ва духтаро диден чиха хушрӯ. И материалша бо намеген ҳам қафасон. 270 сомон ай бо арзон меша. И тигровиша бинен. Вой май бад ина бо аднато нишастай. Хулас 270 сомон бо арзон меша. Ҳам қа хушрӯ, ҳам қафасон. Метавонед нависен дарава как доставкатон мекунанд. Ё ки биёен хитон ай пеш бинен духтаро. Ай пеш бо хушрӯ ки мисол баъзон мепушен, мебинен. Инаи вариантошам фасонча. Ҳамаш як нарх 270 сомон бо арзон мешава. Ҳами курткачиҳои калтачара бисёриҳо мепурсанд. Марама духтаро бори гуанҷӯ ҳам қасифатошон хушрӯ. Ира бинен беҳад фасончаяй. Нархошон аксия шидагай 300 сомонӣ. Мана курткачиҳои калтаи фасонак бисёр духтаро мепурсанд. Ина биёен 300 сомонӣ. Беҳад моделакҳои фасон. Чанд намудуш ҳастая? Ишаишда хушрӯ, ишаишда хушрӯ, размеро ҳамаш ҳастай. 300 сомонай ё. Ана баъд безрукавкаош ҳастай духтаро. Иёшам аҷоибот. Инош копия люксои оригиналан ку ҳам хелеай 150 сомон. Материалшда гап нест, ина дига намучам аст. 150 сомон. Аҷоиб хушрӯ духтарако, пушаймон намешавен. Ҳатман биёен. Омада наметонен дархост кунен, дарава как доставкатон мекунанд. Ино 150 сомон, курткачиҳо бошад 300 сомон. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор, байни 7-8 дарвоза, якм қатор духтаро. Баъд иҷада бо ҳаст безрукавка. Безрукавкаотон чандиян? 250 сомон духтароне. Ина ино 250 сомонай. Ду тарафа мепушен, нигоҳ кунен. Я тарафиш хеле, я тарафиш хеле. 250 сомон аҷоибот. Мана дигар намудошам ҳастай. Ина намудош бо 200 сомон будай. Диден? Хушрӯ размеро ҳаста. Ини сиёҳо чанд сомон? 250 меша. Ана хеле сиёҳо ҳаст. 250 сомон духтаро. Ана баъд бо гиребондорош ҳаста. Иёш чанда? 280 меша. Ина размерои калон мепурсен 280 сомон. Большимерка инам хел безрукавкаи фасони курткагӣ. Ина иёш хушрӯа бо украшения дошта. И чанд пулай? Иё копия люксои туркиян духтаро. Большимерка размери калон 280 сомон. Марамат биёен ай пеш тамошо кунен. Боварӣ дорум маҳқултон мешава. Иша бинем бо. Иш чанда? 220 меша. 220 сомон. Айниҷа сериё чанд сомон? 250, иша 150 меша. Не 150, 250. Инаям 250. Манка иҷаш. Хушрӯ будай ишам духтаро. Сифатошонда гап нест. 250 сомон духтаро. Аҷоиб шӯбачаҳои фасонча омадай, нигоҳ кунед. Чиха хушрӯвай. Стилиш оверсайз ая. Капюшоношона нигоҳ кунед. Тигровка аҷоиб хушрӯ. Ази медонен ҳами капюшонош узори дигар хеле. Сериша доре бо чиша доре? Серию аднатони коричневиш бо ҳастай. Нархошон 300 сомон. Материалшда гап нест духтаро. И амиха европейский катиам пушен хушрӯвай. Ай болои куртои базовиам пушен хушрӯвай. Материалшда бо тамоман гап нест. Марамат 300 сомон. Дига цветоша нишонтим бинен. Ина дига цветош. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор, байни 7-8 дарвоза, якм қатор. Марамат биёен ай пеш тамошо кунен. Боварӣ дорум маҳқултон мешава. Иҷада инчунин курткаҳои хушрӯ доранд. Шӯбачаҳои фасон бисёр доранд. Курткаҳои хушрӯ бисёр доранд. Марамат биёен ҳамаи борошона бинен маҳқултон мешава. Ана баъд пиҷак доранд. 200 чанди ай пиҷакотон? 220 сомон пиҷакошонам. Я намуд хушрӯи материалош 220 сомон. Айнаи плашо чандан? 350 бо. Плашошона аҳамиятен духтаро, необычный хушрӯ эксклюзив 350 сомон бо арзон мешава. 330 метян. Ҷои маҳина даем духтарако, нигоҳ кунен. Ҳами қадар хушрӯ и курткаошона нав овардиян. Стилои классикая, фасонак хушрӯ. Ино медонен кашифои чиян? Туркӣ. Ҳамун 1,5 ай ку ҳамояй. Нархошон чанд сом?
400 бо арзон мешавад. 400 сомонай бо арзон мешавад. Дигар цветош ҳам ҳаст. Ина марамат метавонанд биёянд бозори Корвон, тарафи Тилло бозор духтарако байни 7-ум 8-ум дарвоза якм қатор. Ина спорт стил шам ҳастай, стилошон оверсайз, иёшам хушруа дидас. Ичам пулай? Ям 400 бо арзон. Курткошон духтаро 400 сомоняй бо арзон мешава. Ваяна бори гуанҷуана. бори гуанҷу беҳад сифатҳои хуб доранд. Марамат биёен ай пеш як бурак биненда маҳқултон мешава. Мехошон снимающай мана иша дафасон 400 сомонай бо арзон мешавад. Духтаро барои маълумоти бештар рақамошон ҳаст дар рӯи экран бинависем бо кати хичон ҳам суҳбат шавен. Ина иша бинен ишам фасона цветчам. Марамат биёен ана баъд кардигане ки хичон пӯшидагианд. Духтаро ира моз медонам мепурсанд занҳо ай камонд успед кунен нархаш 280 сомонай бо арзон мешава. бурукҳои ҷинси фасон мепурсанд. Духтарако ина марҳамат бозори Корвонда ҷои маҳинада анам хел бурукҳои хушро омадай. Диден дизайношда гап нест. Нархошон 230 сомона 220 сомон да метиан бинен чиха хушро оригиналан. Ина каседа дар корай ҳатман бинависен дарав доставкатон кунан ё ки биёен ай пеш бинен. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза якм қатор. Баъд юбкаҳои ҷинсам ҳастай. Ё чандян? Ёям 220 сомония. Ина юбкаҳошонам чанд модел дора 220 сомон. Биёен духтаро боварӣ дорам маҳқултон мешавад. Беҳад фасон омада наметонед нависен хичон дарав доставкатон мекунанд. Иҷада бурук юбка бо дигар моделҳоям ҳастай. Бурукаш чандай? Юбкаш чандай? Иношам ё бори киҷоя? бори гуанҷо сифатҳои олӣ. Мана марамат кадо меша мегирен. Духтаро скриншот кунен партоен дарав доставкатон мекунанд. Иҷада духтаро ласинам ҳастай распродажа. Иҷада нигоҳ кунен боло пӯш ҳастай, двойка ҳастай. Бор бисёрай биненда. Ин хе двойкачои хушрӯ доранд. Ин хе верхниҳои хушрӯ доранд. Ё чандиян? 230 250 турецки мана нигоҳ кунед беҳад фасон. Диден ишаишта хушрӯ ишаишта хушрӯ курто 220 бо арзон меша. Ина ин тараф чанд меай? Ина ино ина ино 200 сомония. чанд намуд курто. Духтаро шумо бо бинависен суратошам мепартоянд ба ҳазур тамошо кунанд. Иқа хушрӯае 280 сомон. Мана марамат маълумоти бештар аст худчон пайдо кунем. Ва ира бинен оригиналош 300 сума. И оригиналошай духтаро. Ва духтаро ира бинен чиха двойкаи хушрӯ. Ҳозир ман як нуқтаи савдо ёфтамтона. Нигоҳ кунен двойкачаҳошон да гап нест. Нархашку бо беҳтарин материал ира бинен чиха хушрӯчая. И драб ҳастку драб баринай. Мана нархошон 230 сомон. Беҳад хушрӯча. Мана чанд стилиш ҳастай 230 сомонӣ. Каседа дар кораи духтаро бинависен ина мудошам бидай. Ёшам ҳамин нархай. Ина бу гармаки начосдор 230 сомон. Киртаи баъза дораву ай болошам хе боло пӯш 230 сомон. Духтаро бинависен сурат мепартоян интихоб кунен доставкатон мекунанд. Агар ки омада натонен. Агар омаданӣ бошен биёен ҷо бозори Корвон тарафи Тилло бозор. Ин ёям хушрӯа 250 байни 7-ум 8-ум дарвоза якм ряд ҷои маҳина гӯен 250 250 сомон. Ира ду тарафа мепӯшиям ду тарафа мепӯши. Иша чи? иш ду тарафа. Иам ду тарафа и чандай? И 400 сомон. Ана дарозош 400 сомон бо арзон мешава. Ду тарафа мепӯшен. Баъд духтаро нигоҳ куненда инаи боло пӯшошон. Иёш чандиян? 350 мешавад. 350 330 сомонӣ метиан. Мана иқа хушрӯ 250 сомаша бинен необычный фасон хушрӯ дизайношда гап нест. Мана ин модела бинен. И чандай? 350 бо арзон. 350 сомон бо арзон мешава. Баъд куртоошон духтаро хушрӯай.
қафасончаяй мисол бисёри баъд якта ба якта нишон дода намешава шумо бинависен сураташам мепартоянд боварӣ дорум ку маъқултон мешава барое ки ишаишда хушрӯ ишаишда хушрӯ моделошам стилошам фасоношам беҳтаринай баъд двойкачаҳои хушрӯам доранд нихе куртоям доранд аҷоиб хушрӯчаанд зимаш мода духтаро двойкаҳои эксклюзив нишон метим ҳар ҷода нестай марамад ира бинен чихо хушрӯчаи материалошон ғавсай нархошон 270 сомон размерошон беҳтарин размерай мана марамад анаи моделҳоям ҳастай 270 сомон бо айино ай ҳамаш расветка дора марамад магазини маҳинаи ҷа бозори корвон тарафи тилло бозор байни 7 ва 8 дарвоза якм қатор барои маълумоти бештар рақамошон ҳаст дар рӯи экран бинависен духтаро хушрӯгӣ иша бинен вилветакаем қа хушрӯай ина нигоҳ кунен инаи қисми болора биненда ҳамаш двойкай ҳамаш 270 сомонӣ расветкаошон двойкачаҳои беҳтарин баъд ина ёям бинен юбочняна ира комбинированӣ қа хушрӯчаяй ям 270 дай Мана и 300 сомон мана диден аҷоиб хушрӯ экокожа кати бамбукои королевский комбинированӣ кардагиан ина и 220 сомон и моделеш 250 сомон хулас ина чанд намуд двойкача бо нархи дастрас метавонен аз магазини маҳина харидорӣ кунен духтарако биёен беҳтарин интихоб барои шумо